Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубе, назин саломати ҳама хубай. Духтаро бисёртон ами бамбукуро ма 300 ман авор карда будам. Гуфтен апа хоҳиш варианти арзон пешниҳод кунем. Мувофиқи талаби шумо духтаро, ма ягон гапи шуморо дар замин намемонам. Ина варианти арзонак духтарако. 9 та ранга дидин, фиолетови, бордови, розови. Ду намуда ина розови рӯшан ва розови ва темнитар, ранги зарди хеле бежвича мешавадам хеле бирӯза, марковни цвет бо ҳами гулобича, фиолетови дигар, ду намуд фиолетови на духтарои хушрӯйма 3 метри ё 150 сомонай. Нархошон беҳад астрас, материалакошон ҳам хеле мулоима ки хушрӯй, боварӣ дорам кирта будузем пушаймон намешен. Аҷоиб хушрӯ. Ина дигар расветкоша бурай наздик нишон метем. Инош недита? Ба духтаро даҷа медон чи хеле вариам да. Ин ҳам нархеда. И дигана. Вая 180 сомон даге духтаро 3 метрш. Ҳамид ду варианти боло материалошон гав сакакай. О халатое ки мехарем начос дора тагошон ку ано хеле бидай. И ду варианташ сезони ҳозирай нигоҳ кунед. И тагошон хеле фарқият кадиса духтаро хушрӯйма. Ина касида варианти вай дар корай, гавс дар корай ва гавсак бигирен. Касида варианти тунуктар дар корай, варианти тунуктар бигирен. Ва духтарако 2 метр крутаи 100% мешава. Ҳоҷат ба 3 метр гирифтан нестай духтарои хушрӯйма. Марҳамат хоҳишмандо. WhatsApp ман дар рӯи экран фақат боромон даставка катяй. Метавонед нашоти даставка дар WhatsApp ман нависед. Варианти 150 сомона, варианти 180 сомона.